Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, имрӯз ма шумода новинка нишон метам. Беҳад борои фасон омадагӣ, ҳам бори Дубай ҳастай, ҳам бори Тошкент нишонтон метам. Боварӣ дорам маххултон мешава, беҳад хушруван. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, дуюм дарвоза, якм ряд мешавад. Ряди магазини шишагӣ, магазини 116. Инчунин рақамҳои савдогара ман мемонам. Каседа чизе дар кораи духтарако марҳамат нависен шуна, бо шумода мефаҳмонанд. Ира бинен чихи хушру. Ино чанд сомон? 1800 сомон будай, бо арзон мешидай. Нигоҳ кунед, кори дастия духтарако. Агар кинои корейскиро тамошо кардагӣ бошед, аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаҳошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯҳошон саб сафедай пластмаси баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейски кремо. Ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳа, марҳамат анами хоҳараки ма кор мекунад дар ами компания. Доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай. Метавонед дархост кунед, шумода миёран метиҳанд. Саб сафед мекунад рӯра, баъзан кремош ҳастай. Мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекунад. Пайдоиши ҳар намуд, мисол захму ҳам хеле чизора нест мекунад. Хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. Як чиз дига, ин хоҳари ма дар ами компания кор мекунад. Духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар инҷа ҳар моҳ шумо харид намекунен, балотон намесӯза. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунӣ, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба. Лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. Шахсан ами хоҳарака ози ма мепартом, бинанда чанд сум мегира маош. Хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. Инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавен. Ина бинед ами хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27000 рублай. Дар 2 ҳафта. Дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. Марҳамат навис ҳамаш духтаро. Мана тоза королевский бархат, ин модели новинка. Ин модели ҳамисола. Ина бо ин дигар рангаш ҳастай. Ози нигоҳ кунед, ма шумода арзонорам нишон метиҳам. Ира бинед нохи духтаро, фасон. Баъди ҷада бо чанд хеле дигашам ҳастай. Мана нигоҳ кунед. Ё чандан? Абайяҳои хушрӯ. 1500 бо арзон мешава. Иҷада ай абайяҳо чанд хелеш ҳастай. Зимистонада бигем вилуро инаи хушрубо. И чандай? Фасонае. Ишам ҳамин нарха, ям 1500 будай, бо арзон мештай духтаро. Чӣ хеле гуфтам, то охири навора тамошо кунед, киртои арзон, дувойкои арзон доранд. Авайро ма шумода нишон метам. Иноям ҳамин нарха? Ино 1500 бо арзон меша. Хулас ина беҳтарин дувойкаву беҳтарин абаяҳои фасон. Ана баъдан духтаро, намихе киртои новинка омадагиай. Ё чандан? 350 сомони киртои хушрӯ омадагиай духтаракон. Мана ина устинакошон, материалошон хушрӯай, чӣ намешаванд. Мана капюшондор, бе капюшон. Ино 350 сомонан. Марҳамат размер ҳастай, метавонед бопурсен шуна. Бо маълумоти бештар аз хичон гирен. Мана инам дошам нишон тед. Ина бо иша бинен духтаро. Ино чанда? 350 сомона бо арзон меша. Духтаро ёра бинен чихе хушрӯ. 350 сомон бо арзон меша. Тамошобино ҳамин нархҳое ки мебинен ҳамашон бо арзон меша. Пеш биёен. Доставкаам доранд. Ма рақамашонам мемонам. Доставкара бо хичон мефаҳмонатонам. Ана ино хушрӯ. Ай чанд ранг омадай? Халатай? Ира бинен чихе халатои хушрӯ 400 сомон. Мана капюшон дорай. 4 та рангая. Мана инаи рангош сиёҳ дора. Материалаш хушрӯай духтарои чӣ намеша? Сиёҳ дора, балотови дора, коричневи дора, бо я ранги дигашам мебиёя. Мана ина материалакаш худаш моделишта гап нест, фасон. Ана ба двойка овардагиян. Аз двойкора нишон метам.
тамошобино метавонем бо двойкора бинен. این دویکا چند سمه؟ ایده چه خشرو؟ 350 سومون دویکای نوین که پاچهاشون تیگراینم خیلی منه بعد کرده دارن پاچهاشون کشاتی خوش رو مرحمت خویشمندو انا بعد با هست از این سنگچه دارو اینو چنده؟ اینو 250 سومون سنگچه داروش انا اینوش باشد 300 سومون 350 350 سومون خلاص دخترکا ای پیش بیان با این نرخو ارزان میشون منه ایشم ای با دیگه فسونه نایش دیگه خفسون منه دویکا ای چند ای نرخش؟ ای هم 250 سومون 250 سومون منه دخترکا در کار شود وقتم بیاید نقصتر میشوه برای که باروشون به حد بسیاره برای خوش رو بسیار دارن ای پیش که اومده میپوشن میبینه نرخ نوا میکنن بعدا خریداری میکنن باری دیگر تکرار میکنم این نوار از بازار کاربان طرف پژارکا دیم دروازه یکم ریادی مغازین شیشگی میشه مغازین رقم 116 پیشنیاد شدگی ای تماشابینا این قسمی بالورم بینید همشون ابایوی فسون کرده ایجاد ایامی 550 سومون سر کدش ما ابایا میتونین بخرین تا 1800 سومون تا 1800 سومونه خلاص چه کرده و همه چی دارن با نرخ ارزان